сайъалӣ мирзоев дар ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе зиндагӣ мекунад. аксарият ӯро ҳамчун усто мешиносанд. устои табақтарош. амаки сайъалӣ касби табақтароширо 50 сол пештар аз худ карда буд. аммо як муддат ба ин пешаи дӯстдоштааш кам машғул мешуд ва табақҳоро танҳо барои оилаи худу наздикон тайёр мекард. ҳамин ки соли 2018 аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид ва ҳунармандон аз андоз озод шуданд, амаки сайъалӣ ҷиддитар ба табақтарошӣ машғул гашт. сар аз соли ҳунармандиу табақҳои тарошидаашро дар бозорҳои пойтахт ба фурӯш бароварда аз маблағи он рӯзгорашро пеш мебарад. эълони сесолаи навбатӣ ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ низ ӯро хушҳол намудааст. бисёр хуб шуд ки ами касе ки ҳунар ёд мегирад меҳтоҷи як каси дига намешавад. ҳунар ёфт, гирифт, пишоки худша медӯзад. мисол дари худша мечаспонад. як коре мекунад ки ҳамун манфиати худаш ба худаш фоида медиҳад. ҳозир мера як устора меёд дар часпон зуруд намераса ки музди кори умро будӣ. худат ёд бигирӣ залале. касби табақтароширо сайъалӣ мирзоев аз падараш омӯхтааст ва ин пешаи меросиро ба фарзандон ва дигар нафарон ҳам меомӯзонад. аллакай шогирдонаш дар нуқтаҳои гуногуни кишвар бо устогӣ ном баровардаанд. писарони хурдиаш ҳам дар табақтарошӣ ба ӯ кӯмак мерасонанд. соли 2018 сайъалӣ мирзоев бештар аз 200 табақи гуногун ҳаҷм тарошида ба бозор бароварда буд. арзиши табақҳои ӯ низ гуногун аст. нархи онҳо аз 15-20 сомонӣ шурӯъ шуда то ба 200-300 мерасад. барои омода кардани табақҳо аз чӯби дарахтони муайян истифода мекунад. аслан худи ҳамин чормақ ҳамин хеле ба мазаи. ҳамин хӯрок хӯрдан дар табақи чормақ бу лаззаташ дигарай. неки чӯи чормақ тарошаш камтар вазнитарай, сахтай. ба ҳар сурат биёве метошем нагим чанорам чӯи хубай чӯи нағзай. ба гуфти амаки сайъалӣ дар ҳама корубор вазниние дида мешавад. аммо агар шахс пешаи интихоб кардаашро дӯст дораду бо меҳру муҳаббат машғули он бошад, мушкилиҳои касб барояш ҳеҷ аст. табақтарошӣ ҳам нозукиҳои худро дорад ва дар чанд марҳила сурат мегирад, мегӯяд сайъалӣ мирзоев. тораш мекунӣ, араш мекунӣ, пайш мекунӣ, мисол резаш мекунӣ, то бари станокда ториш мекунӣ, баъд станокда мезанӣ кор кардан мегирӣ. ин меҳнати ҷисмонӣ, меҳнати кори вазминай. неки агар табақ соз биёяд, тоза биёяд, хушрӯ биёяд, ин вазминӣ наметавад дига дар назарат. вақтат хуш мешавад ки ҳақиқатан ман меҳнат кардам. сайъалӣ мирзоев нақша дорад ки давоми солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ барои фарохтар ба роҳ мондани фаъолияташ ва тарбияи табақтарошони ҷавон талош кунад, то ин касби меросиаш дар оянда ҳам равнақ ёбаду манбаи даромаду рӯзгузаронии ҳунармандон бошад.